Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман обуна шудастен, шумоram хуш омадед, дӯстони азизам. Иҷоза бошад, тарзи тайёр намудани торти мидовия пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Барои торт бошад 10 дона тухмай, 11 қошуқ шакарай, 100 грамм рӯғани алена дар кор, 150 грамм асал, 1 қошуқча сода, 100 грамм шедрая лета дар корай, 10 грамм ванилин, 18 грамм разрыхлитель дар кораю, 450 грамм орд. Барои кремуш бошад, аввал заварной крем тайёр кардагиам. Барои заварной кремон бошад, 1 литр шир дар корай, 3 дона тухм дар корай, 1 пиёла шакар, 6 қошуқ орд дар корай, 2 қошуқ кукурузни крахмал дар корай. Баъд 1 пачка шедрая лета дар кораю, 100 грамм зугшони молоко. Аввал чӣ хеле ки мебинед, тухмаи шикаста дар коса андохтам, камакак намак андохта миксерказӣ лад мезанем. Камтар пена ки кард, ба оста шакара андохтан мегирем. Ба ҳамхе маҳсулоташа якта андохта миксерказӣ лад мезанем. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб карде, комментариҳои беҳтарин менависед, дар видеои ман лайк мемонем. Охирон видеое ки монда будам, барои ёдбуди падару маърака карда будем. Бисёритон бовар кунед, аз сидқи дил дуо додаген, бисёритон суханҳои хуб гуфтаген. Падар, модари бисёритон хай гузашта шудагӣ будиянд. Худо раҳмату мағфиратшон кунад, қабрушона пурнур бигардонаю, ҷойи ҳамаҳакшон биҳишт боша. Ҳазор раҳмати калон барое ки ин қадар дуоҳои хуб дода, ин қадар дуою, ин қадар суханҳои хуб барои падари гузаштаи ман гуфтен. Ай ҳамаи шумо миннатдорам, апаҷону хоҳарҷонои ман. Ҳаматонро дӯст медорам, подписчикои беҳтарини ман. Иҷа чӣ хеле ки диден, ҳамаи маҳсулоташа хай андохтам. Асала боша 1 қошуқча сода кати якҷоя кардагӣ будам, дар рӯи газ монда, ба нимта шедрая лета андохта якҷоя карда оварда болои ҳамин хамирда рехтагӣ будам. Баъд дохтаро бисёритон разрыхлителя пурсидастен ки чанд граммая, чӣ хелия, суратша бинем. Ина хоҳарҷоно, апаҷоно, суратшам нишон додам. 18 граммая дар разрыхлители ҳамин Тоҷикистон 18 граммая. Ванилиншон бошад 10 граммай. Инам хе баъди ҳамаакша якҷоя кардам. Инам хе хоҳем ки агар коржотон ҳамаш якхела биёяд, инам хе дар косаҳо 4 коса ё 5 ё 6 косада рехта кам. Инам хе баъд дар листи духовка мерезену тунук мекунен, мепазен, мегиреншона. Дараҷаи баланда намонен, духтаро 180 дамонен, ҳам мулоими хушрӯ мепаза, ҳам коржатон беҳтарин мебияда. Тез крема ба худаш мекаша. Агар газ плитаи калон дар монда пухтанӣ бошен, агар дар байн монен, не ки агар духовкаҳои оддил кати пухтанӣ бошен, агар поён дамонен, дам ки кард афташ зарда кишид, ба боло дамоненша. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода боша, як хоҳаракмона ба шумо шинос мекунам ки пазандаи беҳтаринанд. Манижа Эшонова бо шумо шинос мекунам. Манижа боша дар Германия зиндагӣ мекунад ва Пепе кондитер мебошад. Барои шумо тарзи ҳаёти солима меомӯзонад. Манижа онлайн курси худша дорад. Пепе рецептҳои худша дорад. Духтаро ютуб каналаш боша барои одамҳое ки барои хароб шидан мехоҳанд, барои одамое ки диабет доранд, барои кӯдаконе ки аутизм доранд, махсус рецептҳои шириниҳои Пепе тайёр кардагӣ аст ва ба саломатӣ фоида мерасонаду зарар не. Дар ютуб боша канал кушодагианд. Духтаро дароен подписатсия кунен. Ай ҳамин ман сар карда то шумо дароен подписатсия кунен, истифода барен ҳамин пухтупазошона, бовар кунед ба саломатии шумо чанд қадар фоида дорад. Ва бинен ки шириниҳои Пепе бомазза ва фоиданок аст. Ютуб каналшона боша дар якум комментария закрепид мекунам. Духтаро марҳамат кунен, ҳама каса рафтем ба канали хоҳарҷонмо. Ассалому алайкум дӯстон, ман Эшонова Манижа кондитер мебошам. Ман кондитери оддӣ нестам. Ман кондитери Пепе шириниҳо ва рецептҳо мебошам. Пепе рецепт яъне чӣ? Пепе рецепт ва шириниҳо рецептҳое мебошанд ки бе истифодаи орди сафед, шакар ва равған тайёр карда мешавад. Пепе рецепт барои одамоне ки тарзи ҳаёти солим пеш мебаранд ва барои одамоне ки мехоҳанд ширинӣ хӯрда вазни худро зиёд накунанд ва барои одамоне ки мехоҳанд ки ширинӣ хӯрда вазни худро кам кунанд, яъне ки вақти ширинӣ мехӯранд вазнашон кам шавад. Барои онҳо мебошад. Ин 2 сол ман курсҳои зиёде хондам ва курсҳои онлайнӣ худро дорам ва мехоҳам шуморо низ бо ин рецептҳои солим ва бениҳоят болаззат ошно кунам. Ҳар аксҳое ки дар навор мебинед, ҳамаи ҳамин шириниҳо безарар ва фоидаовар ҳастанд.
Ина апаҷону хоҳарҷоно пухтупазошу намондум. Дарои ҳамакаса подписатсия кунем. Зани тоҷики худмонаиха беҳтарин меша. Ай подписатсия кардан, ай лайк мондан ягон ҷои мо кам намеша. Набаро дастгирӣ мекунем да зани тоҷики худмона. Инаҷа чӣ хеле ки мебинем якта коржи торти мидоима ман пухта шудум. Бинед чӣ хел воздушние, мулоимакай бовар кунед. Ина ба дастам нишон додагиам. Тортшам неки аҷоибот омадагиай. Ҳами хел хай ман 5 қабата тез-тезак тунук када пухта гирифтумша. Иҷа наворум камтар торик омадагия, ба хотире ки ман пухтупазома духтаро шабда мекунам. Светои Тоҷикистон шабда ки ҳастай, ба ҳам хотир ҳами свет ки омад ман пухтупазкуния сар мекунам. Ина бинед ман коржоша пухта гирифтум. Ҳамаш як хела омадагия. Субсур хаки хушрӯ омадагӣ буд. То ҳами коржои пухта шудан ҳама як тарафта тез-тез заварнои кремма тайёр кардум. Рецепти заварнои крем дар влогум апаҷону хоҳарҷоно медонем ки бисёри бадай. Хай бо навистагиам ки чиҳо дар корай. Бинед неки беҳтарин заварнои крем омадагия. Ҳам хел хушрӯ, бамазза, ҳам торти ҳами мидовира чӣ қадар бамазза мекунада. Тез питат мекунона. Ба ҳамин хотир ай ҳами рецептҳо гирен. Хай медонем ки бисёри апаҷону хоҳарҷоно мегиранд. Ай рецептҳом пухтагиянд, салат, торт. Чӣ намуди ки ман пухтупазе мекунам, бовар кунед духтаракҳои чақонак ҳастанд, мепазанд саҳарашда видеоша рӯй мекунанд суратошкатӣ. Иҷа боша ина бинед 200 грамм шедрая лета, 100 грамм згушони андохтагим. Охирда згушониша меандозам. Аввал инам хел 200 грамм шедрая летаи мегирем, миксеркати лад мезанем. Ба ай ҳамун заварнои креми ки мондем тайёр кардагим якбара хунук шудагия. Ай ҳавай 1 қошуқ, 2 қошуқ гирифта қати ҳами шедрая лета якҷоя мекунем шуда. Хоҳед ки кремтон хушрӯ биёяд, дурушта камучка наёяд, ҳами шедрая летатона дар температураи хона дамонеда. Ай халадзини гирифта ки занен агар ов ҷудо мекунад, хеле кремтон мебура. Ба ҳам хотир аввал гирен дар хона монен ягон 2-3 соат, баъд миксеркати лад занен. Ба ҳам хе заварнои крема кам-кам андохта миксер кунем. Баъде ки кремтон тайёр ки шуд, маълума ки хеле хафкак бурӣ мешада. Ба баъди вай 100 грамм згушони андохта миксер кунед. Миксера вақте ки згушони андохтен бисёри баъд лад назанед. Камакак ҳами 2-3 бор топзиену гирем. Ина иҷа коржое ки ҷудо кардум, якпара гирдакоша гирифтагӣ будум, чени поднос кардум, зиёдиёша гирифта будум. Инам хе блендер қати майда мекунем барои гирдакҳои тортмон. Болошда дар корайда. Ба ман вақте ки торта украшат кардум болошда, ай ҳами коржи сиёҳам доштум манда. Ҳам ини мидови худаш буду, ҳам коржи сиёҳ будак. Ай ҳардуш ба болоша камтар гул мондагиам. Иҷа боша ҳами торти ман закас будак, закас кардагӣ буданд, подноса рӯй када буданд. Подносшон камтар ҳами байнаш чуқурайда, камтар ҳами вақти крем кардан камакак хай иси рафтагиай. Хай ҳам хелам торт неки беҳтарин омадагиай. Дар таи поднос як парашта барои ҷумиданаш сачоқча мондум. Хай дига наҷумиду, тарафи пастиш и тараф омадагиай. Неки хай торта нишон додагиам, тарзи крем карданашам ҳамаша хушрӯ када. Чӣ хеле ки медонед, ман дар влогом нишон метиҳам. Ба апаҷону хоҳарҷоное ки раҳмат бисёр мегӯям. Ман мегӯям ягон секрет надори пухтупазот беҳтарина. Бовар кунед, ман ҳам хеле хурсанд мешавам. Ҳар видеое ки шумо манро таъриф мекунед, бо ман ҳамин қадар рӯҳияи болидаи тоза мегирам ки барои шумо бо видеои нав-нав бурорам апаҷону хоҳарҷоно. Иҷа боша ҳами коржои торти мидовира пропиткаша боша кати кофе якҷоя кардагиам да, оби ҷӯшидагида камакак кофе згушони андохтум, пропиткаша ба ҳамон кадагиам. Иҷа ба начинка байни қабати ҳами торта начинка чормағзу варёнка кадагиам. Бо барои ба мазза шуданаш да. Апаҷону хоҳарҷоное ки наворои манро тамошо мекунед, лайк, комментарии беҳтарин менависен. Кадомитон ки бе подписатсия тамошо мекунед, подписатсия кунед. Иншоаллоҳ видеоҳои нав-нав баҳри шумо пешкаш мекунам. Вақте ки ҳами меҳнат мекунам, вақти меҳнат самараи худша ки гирифт, комментарии беҳтарин ки омад, бо ман барои шумо пухтупазои нав мекунам. Ҳамин меҳнатҳои ман барои шумо. И пухтупазе ки ман мекунам, мақсад фарзандои ман мехӯранд ё ки закасай закаста мебаранд. Неки хай барои шумо пешкаш мекунам ки якта бонуи тоҷик, якта хоҳаракмон, як чӣ омӯзанд, бо барои ман раҳмат гӯянд. Инин бовар кунед, ватсапи ман ҳар рӯз то 15 кас, то 10 каса менависанд барои рецептҳо, пухтупазошонро рӯй мекунанд, ай рецептҳои ман пухтагӣ мегӯянд. Бовар кунед, ҳамин қадар хурсанд мешавам ки ин қадар занҳо манро тамошо мекардиянд дар ғарибӣ, дар Тоҷикистон, дар дигар давлатҳо тамошо мекардияну падару модари мада ин қадар раҳмат, ин қадар дуо метиҳанд. Ин барои ман як фахрай, бовар мекунед апаҷону хоҳарҷоно.
Инам хай ҳамаи қабатҳои торта крем карда шудум. Болоша боша ҳамии коржи ки майда кардагӣ будум, болошро рехтум, гирдакошро рехтуму ба ҳамии коржи сиёҳе ки дар холодильником доштум, болоҳошна кам-камакӣ гирифта украшат кардагиам. Чӣ хеле ки мебинен торти ман кардагӣ тайёр шуд. Торти калони хушрӯ, размераш бошад 42, баландишам баланди хушрӯшидагӣ буд. Иҷа бошад навора ба анҷом мерасонам. Хайр, апаҷону хоҳарҷонои ман. То навори оянда, Худо нигаҳбони мову шумо бошад. Худотонро эҳтиёт кунед.